ҳамватанони гиромӣ, мо ба тарафи Газантеп рафта шудем. Ман ҳамин пистазорҳоро дидед, даштҳо ҳама пистазор умуман об наметиҳанд. Дар ин даштҳо ин пистазорҳоро бинед, тепазорҳои дурро агар аз ҳамин телефони ман бинем, мана ман наздик дорам, тепазорҳоро бинед, пистазорҳо анавай ҳамаш пистазор, ягон об намехӯрад. дидед ҳамаш пистазор. инҷа ҳамин рақами як дар Турсия пистазори Газантепа будааст. дидед ёрони азиз, мана ин ба пеши мо тез гузашт шудааст. ина пистазор бед ба аз пеш нишон диҳам, аз ин тараф нишон диҳам, ин тарафашам пистазор, зайтунзор, ана ин тараф ҳама бо зайтун шинондагӣ, мана ино ҳама зайтун. ягон ҷои холӣ нест, ҷои беоб, ҳамаш зайтунзору пистазор. мо ҳам истифода бурда метавонем ки ҳамин хел. ина пистазорро бинед, пистазорҳои ҷавон, аннаш зайтун, болои теппаҳо ҳама писта, мана пистаи ҷавон шинондагӣ.